ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Падарон, модарон, бародарон ва хоҳарони мусалмон, ман модари 3 фарзанд ҳастам, ки 2 фарзанди ман маъюр мебошад. Яке Билолҷон 13 сола мебошад ва дигараш Муртазоҷон 8 сола мебошад. фарзандони ман беморишон ДЦП ҳаст. Судорог доранд, гап намезананд, роҳ намегарданд, ҳатто намешиносанд ма. аз сабабе ки судорогиҳошон бисёр буд, аз гапзанӣ, аз роҳгардӣ монданд. касоне метавонанд ба Билолҷону Муртазоҷони маъюби ман кӯмак кунанд, то ки ягон доруҳошона, памперсошона гирифта тавонем. касоне ки кӯмак мекунанд, рақамҳои картаи мо чунин мебошад: 62 33 51 01 11 36 85 71 мебошад. Спитамин бонк аст. ба номери телефонмон ҳастаи 901 00 47 46 мебошад. касоне наметавонанд кӯмак карда, дар ҳаққи Билолҷону Муртазоҷони ман як ҳафт дуо кунанд, то ки дардошон осон шавад, мушкилиҳоимон осон шавад. касоне кӯмак мекунанд, иншааллоҳ дуогӯ ҳастем дар ҳаққшон. Аллоҳ хайрошонро ба даргоҳшон қабул гардонад. Худованд баракатшон диҳад. беморӣ дорӣ мушкил аст, ба ҳамин хотир кӯмак хостем аз мусалмонҳо. каме ҳам бошад ба мо кӯмак кунанд. аллоҳ нигаҳбонтон бошад дар паноҳаш. худованд нигаҳбонтон.